яхе беақло чӣ меган? Шумо агар гарайни мешнед реклама сар намедодем. Просто и ақидаи куҷо пайдо шидагия? Просто и ақидаи куҷо пайдо шидагия? Ту гарайни бошӣ, ту реклама сар намедӣ. Фикр мекунам ки кибри ту чӣ қадар бояд калон боша ки ту вақте ки ақлат дар сохтани дурусти реклама нараса, уҳдадориро дар худат не дар ки партоӣ? Ман гуфтаистам ку мутаассифона одаме ки илмаш хеле сустай, ҳар чизе ки ай дасти ӯ наёя чӣ мешава? Дуруғай мешава. Миллиард ширкатҳо миллиард доллар сармоя гирифтаистанд дар дунё. Ҳама ба сармоя шидастай. Одам мехеза мега и дуруғай, тра ҳеҷ касу намета. Мо бояд тоқа нашавем. Мо бояд нагем ки мо бояд бахилӣ накунем. Мо бояд қатикаманда кор кунем. Агар сум дар кор боша сармоя, баъд чӣ? То есть мо дорем проект, уже мо кушодагием проект, лекин мо чӣ надорем? Ози клиент достаточно надорем. Барои ҳамин мо да чӣ дар корай? Интернет маркетинг. Ба фикри ман ози дар Тоҷикистон интернет маркетинг самая недооцененная сфера в бизнесе. То есть мо ира вайша надидестем оли. Имкониятоша одамо дида наметавонанд. Бисёриҳо дар интернет маркетинг чӣ? Ягон SMM-шики 2000 сомона, 3000 сомон мегира, ахват мекуна, тамом. Но асос эътиқодҳои бар дурӯғ оиди маркетинг чӣ? Якум, барои реклама пул нест. Барои реклама пул нест. Дар Америка агар ки $1 миллион тиҷорат кунӣ, 900 000 дар реклама расод мекунӣ, 100 000 дар бор. Бози уҷаи хеле. Дар Россия мумкин агар $1 миллион дар тиҷорат кунӣ, ягон 300 000 ё ки 400 000 дар реклама расод мекунӣ, як 600 000 дар уҷа. И зурии Тоҷикистон дар ҳамие ки ту метавонӣ ки ба пули беҳад кам бисёри баъд лид бигирӣ. Ки намедона лид чиай? Лид. Ози мефаҳмад. Дальше. Агар маҳсулот хуб боша, ё ки реклама танҳо дар ибтидо, то есть дар аввал дар корай. То есть хай аввал да я реклама дар корай. Як инсайти ки шумо бояд дар худтон бигирен, то вақте ки ман мехоҳам даромад кунам, фоида кунам, ман бояд реклама кунам. яхе беақло чӣ меган? Шумо агар гарайни мешнед реклама сар намедодем. Просто и ақидаи куҷо пайдо шидагия? Просто и ақидаи куҷо пайдо шидагия? Ту гарайни бошӣ, ту реклама сар намедӣ. Ту ки Apple ширкати номери яки дунё айрӯи капитализация $2.5 триллион. $2.5 триллион, миллиард долларро ҳар сол дар реклама расход мекунад. Apple, Coca-Cola футболоро тамошо кунед, дар танаи бортои Лига чемпионов Coca-Cola меброяд. Тамошо дар KFC реклама сар мета. А шумо бояд реклама сар натиҳед, барое ки шумо уже гарайни. Мерседес реклама сар мета. Мерседес реклама, то есть чанд киное ки мебинен дар дурини кино Мерседесай, ӯ рекламай. Урар Мерседес суми калон дода кино кадагие ки дар ҳамун кино Мерседес реклама шавад. Чанд киноеро мебинен ки уҷа айфонай. ҳамаш рекламай. Ягон режиссёр бе реклама Мерседеса намедрора. Ягон режиссёр бе реклама айфона намедрора. Вақте ки дар кино мебинен одам Кока-Кола хӯрдастай, ба айфон гап задастай, Мерседес да шиштастай ё ки BMW да, ҳамаи ҳами чиай? Ҳамаи ҳами рекламай. Уже ненативная реклама меганира. То есть рекламае ки одам намефаҳмад ки ҳами рекламай. Фаҳмиде, на? А мо оли чӣ мегем? Реклама друғай. Реклама друғай. Намешава. Ман як дубор реклама кардам, нашид, значит ами полный реклама ҷаҳон. То есть ман як дубор маркетинг кардани будам, нашид.
барои ҳамин ман ақида бировардам ки полни рекламаи ҷаҳонӣ дурӯғ будай. Илон Маск реклама мекунад, рафиқи мо қарор бироварда ки рекламаи дунявӣ дурӯғай. То есть ман фикр мекунам ки кибри ту чӣ қадар бояд калон боша ки ту вақте ки ақлат дар сохтани дурусти реклама нараса, уҳдадориро дар худат не дар ки партоӣ? Айбдор кияй? Реклама. Ёки дунё пурай мутахассисои беҳтаринай барои командада гирифтан. Мутахассисои беҳтарин пурай. Ай шумо да зур кор кунад, корхонаи шуморо ай шумо да зур идора мекардаги коргар бисёрай. Но ақли одам намераса ки ура ба кор, ура биёва ба кор таъмин кунад. Кибр чӣ мегӯяд? Мегӯяд гап да ман нест, просто коргаро тупоян. Фаҳмидена? То есть представить кунед одам ай уи ки кибрш иқа бисёрае ки худша прав мебарора, но ҳамаи дигаро киян? Бесавод. Бе шумо бурҷ халифаро чӣ сохтиян? Интересно. То есть кадомеро ақлш гирифта компания Apple бисоза бе шумо. Вақте ки ту фикр мекунӣ ай ҳама баақлтарин одам дар дунё туи, а дигаро ҳама бесаводай. Савол: Мерседес чӣ хел компанияша сохта агане бе ту? Ту давҷа набуданда чӣ хел одамо Мерседес сохтиян мисол? Ёки коргари соз нест ку дар дунё? Ёки дар Тоҷикистон Алиф компанияи калонай беҳтарин компания мисол, компанияи тоҷикӣ. Бисёрай ресторанои муваффақ, Мерве ёки бисёрай. Ино бе шумо чӣ хел сохтиян? Ман фаҳмидам ки имрӯз Алиф қариб 80% автономно кор кард. То есть автоматизация шуда, уже соҳибкораш дига сартапора кардааст. Алиф чанд ҳазор коргар бе шумо чӣ хел пешрафтаст? Вақте ки шумо се каса дар корхонатон идора кардастен и фикр мекунед ки беғарди шумо коргари умни нестай, Алиф чӣ хел чанд ҳазор одам корхонаро пеш бурдастай? Савол: охи дурӯғай ку система. То худат набошӣ намеша ку. Система дурӯғ буд ку, ҳама фребаи система, команда, то худат набошӣ намеша. То химчаққати назани коргарота намешава. То я ҳақорат накуниша намешава. Пальмара да Дубай чӣ хел сохтиян? Интересно. Бе шумо. Саволи аҷоиб. Может гап да мардум нест, гап да шумоай? Имрӯз Мета, Facebook, қати Instagram, айрӯи рекламаи Instagram ва Facebook $1 триллион даромад дорад. То есть тамоми дунё давҷа реклама кардастай. А шиноси мо чӣ мегӯяд? Дурӯғай реклама Instagram. Дурӯғай мегӯяд. Ман гуфтастам ку мутаассифона одаме ки илмш хеле сустай, ҳар чизе ки ай дасти ӯ наёя чӣ мешава? Дурӯғай мешава. ҳар чизе ки дар ақли беақл наомад чӣ мешава? Дурӯғай намешава. Вақте ки то есть шоин дамҷа штагия я пачка да кисашай миллиард ширкатҳо $миллиард сармоя гирифтастанд дар дунё. Ама ба сармоя шидастай, одам мехеза мега и дурӯғай, тра ҳеҷ касу намета. Дурӯғ ба хотири чи? Ба хотири ки ақли ӯ берунай. То есть мо кибр мо намуқа бисёрай ки ҳар чизе ки ақли мо берунай мо чӣ мегем? Дурӯғай. Мошенникам фребай намешава. барои ҳамин мо top of mind надорем. барое ки ҳама фикри шиками имрӯзаша мекунам ки амирӯз савдо шава, амирӯз кор кунам, амирӯз я 500 сум биёвам, амирӯз хона бурам, тамом. А фикри ки ман я ширкати калон созум, дурӯғай. Маркетинг яке аз тупойтарин ақида. Агар борат зур бошад, дар реклама дар кор нест. Самаи тупойтарин гапе ки ман фаҳмидагиём, бо дар интернет кадоме гуфтагиай, рекламаи беҳтарин ин маҳсулоти зурай. Рекламаи беҳтарин вақти маҳсулоти зур будани тура то чӣ қадар метавони ҳам қазиёт додан бифаҳма. То чӣ қадар метавони ҳам қазиёт додан бифаҳма.